Хабару гузоришҳои 8 августро аз студияи марказии Радиои Озодӣ ман Шаълои Гулхоҷа тақдим мекунам. Салом, имрӯз дар барнома. Ки чанд сол гирифт? Додгоҳи шаҳри Душанбе баъди тақрибан 8 моҳ ҳукми 6 тан аз омилони занозании маргбор дар пойтахтро содир кард. Бадарға барои нашъамандӣ ва ё қиссаи он ки чӣ гуна мӯътодони эронӣ ба хиёбонҳои шаҳри Ҳиротии Афғонистон афтоданд. Як сол зиндон будам. Баъд аз як сол моро фиристодан инҷо. Қозӣ гуфт бояд бери Афғонистон. Маҳтобро гирифтанд. Мардуми сайёра шаби дирӯз соя афкандани замин ба моҳро мушоҳида намуданд. Сокинони Душанбе ҳам ин ҳодисаро тамошо карданд. Дар деҳаи мо вақте ҳамира мегирифтанд, момам шубоишон гуфтанд, ки агар ҳамира ба чи нали аспу чи бизани, намоз бихонед, чи бихонед, мегиранд, бо мухто ба сар метиҳанд. Бо гузашти чанд моҳ аз занозании маргбор ҷавонони ду маҳаллаи шаҳри Душанбе додгоҳи ҳукми омилонро эълон кард. Дар робита ба ин занозанӣ, ки моҳи январ сурат гирифт, дар аввал 20 нафар ҷавон боздошт шуд ва ахиран теъдоде аз онҳо ҳукми худро гирифтанд. Мирзонаби Холиқзод дар бораи ҳукми додгоҳ тафсилоти бештар дорад. Додгоҳи шаҳри Душанбе пас аз 8 моҳи баррасию муҳокимаи парвандаи пурсарусадое, ки боис ба марги ду талабаи мактаб шуда буд, ҷамъбаст намуд ва ин дар қисмати аввал 10 нафар аз гунаҳкороне, ки дар курсии айбдорӣ менишастанд, бархе бо ҷурми куштор, бархе бо даст доштан дар ин ҷиноят, ҳукми онҳо эълон карда шуд ва ҳамин тавр додгоҳи шаҳри Душанбе 2 нафар аз инҳоро бар асоси моддаи 104, яъне куштор, барои 10 солӣ равонаи зиндон намуд ва 5 тани дигар аз инҳоро барои 5 солӣ ба зиндон муҷозот кард ва ҳамчунин 2 нафари дигарро 5000 сомонӣ ҷарима намуд. Ин ҳодиса дар моҳи январ рух дода буд ва дар ин ҷо 20 нафар ҷавонон тақрибан як соат миёни худ бо истифода аз оҳану арматуру ва дигар асбобҳои сард ба якдигар занозанӣ намуданд, ки 2 ҷавон дар ин ҷо кушта шуд. Гуфта мешуд, ки гӯё ҳамаи ин 20 нафар талабагони мактабҳои ноҳияи Сино ҳастанд, вале баъдтар дар як нишасти матбуотӣ вазири маорифи Тоҷикистон вобаста ба ин ҳодиса шарҳ дод ва гуфт, ки аксари инҳо касоне ҳастанд, ки мактабро хатм намуданд, вале бинобар ҳолати авбошӣ дар ин ҳодиса ширкат карданд. Гузориши Мирзонаби Холиқзод буд. Ҳамкорони мо мегӯянд, волидони ҷавонони маҳкум шуда ва вакилони дифои онҳо нахостанд дар ин бора суҳбат кунанд. Қарор аст ҳамин лаҳзаҳо додгоҳ ҳукми 2 нафари дигар аз афроди боздоштшудаи ин гурӯҳро эълон намояд. Хабарҳои моро дар сомонаи cw.ozodi.org пайгирӣ кунед. Хадамоти гумруки вилояти Суғд мегӯяд, як нафареро боздошт карданд, ки мехост телефонҳои Самсунгро ғайриқонунӣ ба Тоҷикистон ворид кунад. Азбаски телефонҳои Самсунг дар Тоҷикистон маҳбубияти зиёд доранд, қочоқи он аз дигар кишварҳо бештар ба назар мерасад. Дафтари матбуоти хадамоти гумруки Тоҷикистон рӯзи 8 август гуфт, ҳангоми муоинаи гумрукии мошини як сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 533 телефони Самсунг Галакси ошкор шудааст. Ба гуфтаи мақомот, сокини вилояти Суғд телефонҳои Самсунгро аз Қирғизистон харида қасд доштааст бе пардохти боҷи гумрукӣ ба Тоҷикистон интиқол дода фурӯшад. Ба гуфтаи хадамот, арзиши умумии телефонҳои қочоқӣ беш аз 900 ҳазор сомонӣ аст ва тафтиши ҳодисаро додситонии вилояти Суғд шурӯъ намудааст. Шумо барномаи хабарии телевизиони Озодиро тамошо доред. Дар Фаронса эҳтимоли қонунӣ шудани мақоми расмии бонуи аввал ҷомеаи ин кишварро ба ду тақсим кардааст. Гурӯҳе мегӯянд, намехоҳанд молиёти мардум сарфи ҳамсари раиси ҷумҳур шавад. Теъдоде ҳам бар инанд, ки ҳамсари президент бояд мақоми расмӣ дошта бошад. Қонуни асосии Фаронса ба бонуи аввал додани мақоми расмиро пешбинӣ намекунад, аммо ба ҳар сурат даҳҳо ҳазор сокини кишвар муқобили мақом додан ба ҳамсари президент имзо гузоштанд. Суҷидаи Мирзо гузориш медиҳад. Беш аз 200 ҳазор шаҳрванди Фаронса имзо ҷамъ карданд ва мехоҳанд ба Бриҷит Макрон, ҳамсари раиси ҷумҳури Фаронса, мақоми расмии бонуи аввал дода нашавад. Дар ҷараёни маъракаи пеш аз интихоботӣ Эммануэл Макрон аз раисони ҷумҳури пешин борҳо интиқод кард, ки то ҳол мақоми ҳамсари раиси ҷумҳурро қонунӣ накарданд ва ин роҳро барои харҷҳои мустақим ва беназорати бонуи аввал аз буҷаи давлат боз кард. Масалан, барои ҳамсари Николя Саркозӣ моҳе 60 ҳазор евро харҷ мешуд. Мақоми расмии бонуи аввал маош надорад, аммо ба нигаҳдории дафтари корӣ, ёварҳо ва буҷаи алоҳида иҷозат медиҳад. Ташаббускори ин ҷараён наққоши фаронсавии Тери Пол Валет аст, ки ваъдаи пеш аз интихоботии Макронро ба ӯ гӯшзад мекунад. Макрон дар ҷараёни маъракаи интихоботӣ гуфта буд, ки ҳамсараш танҳо нақши ҷамъиятӣ хоҳад дошт ва пули андозсупорандаҳо ба ӯ сарф намешавад. Наққош мегӯяд, ки Макрон аз ҳоло чанд котиб ва муҳофиз дорад. Дар Амрико мақоми бонуи аввал истифода мешавад ва ин ба маънии даҳҳо миллион доллар аст. Ӯ дар сар то сари ҷаҳон таъсири бузурги сиёсӣ дорад. Метавон гуфт, ӯ воситаи алоқа ва фишанги сиёсист. Ман намехоҳам, ки дар кишвари мо чунин ҳолат такрор шавад. Бо ин ҳол, на ҳама фаронсавиҳо аз муаллифи ин муроҷиат пуштибонӣ мекунанд. Ба фикри ман, на танҳо президент масъулият дорад, балки бонуи аввал ҳам нақши муҳим мебозад. Ин бояд собит карда шавад. Дар ҳамин ҳол, маъруфияти худи Эммануэл Макрон дар байни фаронсавиҳо рӯ ба коҳиш овардааст ва дар 3 моҳи ахир аз 43 то 36% поин омадааст. Ин ҳолат як дафъа соли 1995 дар замони раҳбарии Жак Ширак мушоҳида шуда буд. Ва ҳоло гузорише дорем аз ҳаёти мӯътодони Афғонистон. Чанде аз мӯътодон дар шаҳри Ҳирот мегӯянд, аслан шаҳрванди эронанд, аммо барои нашъаманд буданашон онҳоро аз ватан ба Афғонистон рондаанд. Идомаи мавзӯъро аз Тоири Сафар мешунавем. Беҳном Амирӣ мегӯяд, шаҳрванди Эрон аст ва ба далели мӯътод будан ӯро аз кишвар рондаанд. Беҳном иддао дорад, ки низомиёни эронӣ ӯро ба Афғонистон фиристоданд. Беҳном гуфт, сокини шаҳри Караҷи Эрон аст ва акнун дар миёни садҳо мӯътод дар ин ҷо дар шаҳри Ҳирот зиндагӣ мекунад. Як сол моро фиристодан инҷо, қозӣ гуфт, бояд бери Афғонистон, бери унҷо як сол бимон. Як сол тамом шуд, мо занг мезанем, шуморо меоранд инҷо. Собир Муродӣ шаҳрванди Афғонистон аст. Чандин сол ҳамроҳ бо Беҳном дар Эрон зиндагӣ кардааст. Собир мегӯяд, пулиси Эрон ӯро якҷо бо Беҳном ихроҷ кард ва ба Афғонистон фиристод. Вақте ки радмарз шудам, ҳамин бародари эронӣ мо, ки ин бародари эронӣ мо ро که حال میبینین پهلوی من نشسته، خوب میدانستند که ایرانی است. حتی اونجا یک صاحب منصب ایرانی از مرز که هنوز رد نشده بودیم، یعنی سر مرز از این پرسید که تو ایرانی هستی یا نیستی؟ گفت ایرانی هستم. باش ترکی هم صحبت کرد، بازم قبول نکردن، حرف وزیر انداختنش تو افغانستان. Беҳном дар ин ҷо ягона шаҳрванди Эрон нест. Ҷаъфар низ ба гуфтаи худаш эронист ва ба сабаби нашъамандӣ аз Эрон ихроҷ шудааст. Ҷаъфар мегӯяд, марзбонони Эрон шиносномаашро ба эътибор нагирифтанд ва ӯро афғон пиндоштанду ба ин сӯи марз ронданд. Раёсати мубориза бо маводи мухаддири Ҳирот ҳузури мӯътодони эронӣ дар вилоятро таъид мекунад, ҳарчанд омори мушаххаси онҳоро надорад. Ҷайронӣ Дақиқ, раиси идораи мубориза бо маводи мухаддир дар Ҳирот, ба Радиои Озодӣ гуфт, дар гузашта 30 мӯътоди эронӣ дар яке аз марказҳои табобати нашъамандон дар Ҳирот муолиҷа гирифтаанд. Барномаро идома медиҳем. Шаби гузашта дар гӯшаҳои мухталифи ҷаҳон, аз ҷумла дар шаҳри Мадрид, мардум лаҳзаҳои гирифтани моҳро тамошо карданд. Имсол дуввум бор аст, ки моҳ зери сояи замин қарор мегирад. Нуҷумшиносон мегӯянд, гирифтани моҳ ва офтоб як амри маъмулист, ки сари ҳар чанд вақт рух медиҳад. Ба гуфтаи мунаҷҷимон, новобаста аз боварҳои мухталифи мардум, ин ҳодисаи табиӣ паёмади баде надорад. Барои Юсуфии шаб дар маркази Душанбе буд ва ҳамроҳ бо чанде аз сокинони пойтахт гирифтани моҳро мушоҳида кард. Тирашавӣ ва ё гирифтани моҳ дар қаламрави Тоҷикистон соати 22:20 шаби 7 август оғоз шуда, 2 соат идома кард. Мушоҳидаи моҳ дар ин шаб дар ҳавои софу беғубори Душанбе осон буд. Дар тӯли 2 соат тақрибан 20% моҳ зери сояи замин монда ва тира шуд. Сокинони Душанбе, ки дар ин соатҳо дар кӯчаву хиёбонҳо буданд, ба ин ҳодисаи табиӣ чандон таваҷҷӯҳи зиёд надоштанд. Рости гап, шумо агар моро намегуфтед, мо ҳис намекардем, ки ҳам махтобро гирифта. Хай мо ина якчанд бор дар ҷои худмон дагем. Ина бори дуюм аст, ки дар шаҳри Душанбе мебинем гирифтани моҳтобро. Вале барои нафароне, ки бори нахуст ба ин ҳодисаи табиӣ рӯбарӯ мешуданд, хоса ҷавонон, хеле ҷолиб ба назар мерасид. Бори аввал аст, ки гирифти моҳтобро дида истодаам. Ман пештар дар ҳамин китобҳои китоби дарсӣ дар астрономӣ хонда будам, ки ҳамин дар натиҷаи дар сояи замин мондани моҳтоб чунин ҳодиса рух медиҳад. Пештар чунин ҳодисаро дидагӣ набудам. Сокиноне, ки дар гузашта шоҳиди ҳодисаи тирашавии моҳ ё офтоб будаанд, аз маросим ва одатҳое суҳбат мекунанд, ки ба онҳо аз бузургсолон мерос мондааст. Аммо ин бор касе аз шоҳидони ҳодисаи табиии тирашавии моҳ ҳеҷ маросим ва ё амалеро анҷом додан намехост. Дар деҳаи мо вақте ҳамира мегирифтанд, момам шубоишон мегуфтанд, ки агар ҳамира ба чи нали аспу чи бизанӣ, намоз бихонед, чи бихонед, мегиранд, бо мухто ба сар метиҳанд. Намоз мехонданд, хай мезаданам компютер пешнам, хай мегуфт, сар медиданак ба гуфти ӯ. Дар гузашта дар Тоҷикистон ҳодисаи тирашавии моҳ ва ё офтобро бештар тобишҳои динӣ медоданд ва бовар доштанд, ки кадом нерӯе моҳ ё офтобро паноҳ мекунад ва садоҳои баланди кӯбидани оҳан ва намозгузорӣ онро раҳо месозад. Гирифтани моҳ дар як сол то 7 маротиб ба вуқӯъ меояд ва аз қабл ҳисоб шудааст. Соли ҷорӣ ин бори дуввум аст, ки ҳодисаи тирашавии моҳ иттифоқ меафтад. Чунин ҳодисаро сокинони Тоҷикистон имсол моҳи феврал низ мушоҳида карданд. Дар нимҷазираи Қрим барои Фидел Кастро, пешвои инқилобии Куба, як лавҳаи ёдгорӣ гузоштаанд. Ҳарчанд ин сиёсатмадори баҳсбарангез худаш васият кардааст, ҳеҷ ҷое ва чизеро ба номи ӯ нагузоранд. Мақомоти минтақавии Қрим, ки Русия онро соли 2015 аз Украина гирифт, мегӯянд, васияти Фидел Кастро беҷо будааст. Хиромон Бақозода гузориш медиҳад. Гиромидошти хотири Фидель Кастро бархилофи хоҳиши ӯ. Дар номаи вопасини раҳбари пешини Куба омадааст, ки набояд ягон иншоот баъд аз сари ӯ ба номи ӯ гузошта шавад. Дар ватани Фидель Кастро ин васият ҷиддан риоя мешавад, вале дар Қрим онро ноодилона ҳисобиданд. Охири ҳафтаи гузашта соҳили деҳаи Оленевкаро ба номи инқилобгари марҳуми Куба гузоштанд. Дар ин маросим Дмитрий Полонский, муовини сарвазири ҳукумати Қрим, ширкат дошт. Ӯ бо нимтанае зоҳир шуд, ки дар он акси шарики Кастро, Эрнесте Че Гевара, таҷассум ёфтааст. Мо борҳо таъкид кардем, ки Фидел Кастро дӯсти бузурги Иттиҳоди Шӯравӣ ва Русия буд. Дуюм ин ки шумо медонед, бо хоҳиши Фидел дар Куба қонуне қабул шудааст, ки тибқи он баъди маргаш номгузорӣ шудани иншоот манъ аст. Вале аз нигоҳи мо ин беадолатист, вақте исми як абармард ва фаъоли сиёсӣ ҷовидонӣ карда намешавад. Полонский гуфт, ки соҳили Оленевкаро мешавад ба номи Фидель Кастро гузошт. Яке аз сокинони ин ҷо, Игори Загребальный, пешниҳодро мақбул медонад. Номи дақиқи ин соҳил рамзи он аст, ки Қрим ва Куба муборизони роҳи озодиянд ва мо пирӯз мешавем. Пардабардорӣ аз муҷассама ба поён ёфтани фестивали варзишии «Экстрим Қрим 2017» мебошад. Лавҳаи ёдгорӣ бо ҷойҳои нишаст муҷаҳҳаз шудааст ва хеле зуд ба макони ҷамъомадҳои дӯстона табдил ёфт. Аммо ин иқдомро худи Фидель Кастро чӣ гуна мепазируфт, инро акнун танҳо мешавад ҳадс зад. Ва як хабари варзишӣ. Мухлисони футбол дар шаҳри Скопье, пойтахти Македония, як рӯз пеш аз бозии Суперҷом ва ё Ҷоми Олии УЕФА байни дастаҳои Реал Мадрид ва Манчестер Юнайтед ҷамъ омаданд. Мири шаҳри Скопье мегӯяд, мумкин аст то 20 000 нафар рӯзи 8 август ба ин ҷо биёянд. Азбаски ҳарорат дар шаҳри Скопье ба 40 дараҷа мерасад, мақомоти УЕФА тасмим гирифтаанд, ки барои об хӯрдани бозигарон дар бозӣ ду дафъа танаффус эълон шавад. На танҳо ҳарорат, балки қимати меҳмонхонаҳо ҳам дар Скопье боло рафтааст. Бинобар сабаби он ки ҳама меҳмонхона наёфтанд, баъзе аз сокинони пойтахти Скопье мухлисони футболро дар хонаҳои худ меҳмон мекунанд. Барои таъмини тартибот ҳангоми бозӣ мақомоти Македония 2000 маъмури полисро сафарбар карданд. Инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. Агар шумо мехоҳед, ки дар ҷараёни таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон бошед, хабару гузоришҳои моро дар сомонаи cw озодӣ.tj пайгирӣ кунед. Радиои Озодӣ ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ, мисли Фейсбук, Твиттер ва Одноклассник саҳифа дорад ва дар Озодии Ютуб низ. Барои ҳамроҳӣ ташаккур ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.